салом, бачаҳои азиз. Биёед рӯи лавҳаро бо расми як гамбӯсаки холдор ором медиҳем. Ана ба лавҳаи тайёри мо худатон назар афканед. Мо ин лавҳаи зеборо чун ҳар вақт аз қоғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. Биёед якҷоя ба кори эҷодӣ шурӯъ мекунем. Барои тайёр намудани лавҳа картони хокистаррангро интихоб кардем. Акнун биёед мо аз қоғази ранги сабз анаи сабзаҳоро тайёр мекунем. қоғази ранги сабзро гирифте қат мекунем. бори дигар қат мекунем ва дар рӯи он мо расми сабзаҳоро тасвир мекунем. акнун қаламро мегирем, ба кор шурӯъ мекунем. мо расми сабзаҳоро ана ҳамин тар пасту баланд тасвир мекунем. пас аз тасвир намудан бо қайчи мебурем. бо қалами оддӣ тасвири сабзаҳоро пурра ба охир расондем. акнун биёед қайчиро мегирем. саросема нашуда эҳтиёт карда мебурем. бачаҳои азиз, дар вақти буридан асло саросема нашавед. эҳтиёт карда ҳамроҳи ман расми сабзаҳоро буред. ана бачаҳои азиз, расми сабза пурра тайёр шуд. акнун биёед бо он рӯи лавҳаро ором медиҳем. мо ширешро мегирем, мемолем. акнун саросема нашуда эҳтиёт карда ба рӯи лавҳа мечаспонем. пас аз часпонда шудан бо фломастери ранги сабз рӯи сабзаҳоро ором медиҳем. ана ҳамин тар мо часпонда шудем. акнун биёед фломастери ранги сабзро мегирем, ба рангубор шурӯъ мекунем. ана ҳамин мо рӯи сабзаҳоро ба назар намоён мекунем, пурра мекунем, ором медиҳем. дар вақти рангуборамон мо саросема намешавем. эҳтиёт карда мо корамонро давом медиҳем. ана нигоҳ кунед, тора пурратару зеботар шуда истодааст. мо рангубори расми сабзаҳоро ба охир мерасонем. ана ҳамин тавр. бачаҳои азиз, лавҳаи мо қисман тайёр шуд. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. акнун биёед аз қоғази ранги гулобии паст мо анаин гамбӯсаки холдорро тайёр мекунем. қоғази ранги гулобии пастро гирифте қаламро мегирем, дар рӯи он мо тасвир мекунем. мо тасвири расми гамбӯсакро аз калаи он шурӯъ намудем. ана ҳамин мо пурра мекунем. дар инҷо мо мӯйсарашро ҳам тасвир мекунем. ана ҳамин тар. акнун бед мо чашмони гамбӯсакро тасвир мекунем. чашми якимашро дар инҷо нишон медиҳем. дохили чашмашро пурра мекунем. биҷаҳояшро ҳам ба назар намоён кардем. дар инҷо чашми дуюмашро тасвир мекунем. дохили чашми дуюмашро ҳам пурра мекунем. ҳамин тар миҷаҳояшро ҳам ба назар намоён кардем. акнун бед мо бинияшро тасвир мекунем. ана ҳамин тар даҳонашро ба назар намоён кардем. акнун биёед мо бадани гамбӯсакро тасвир мекунем. бачаҳои азиз, ман боварӣ дорам, ки шумо ҳамроҳи ман кори эҷодии хешро давом дода истодаед. мегузарем ба тасвири пойҳои гамбӯсак. пои якимашро мо дар инҷо тасвир мекунем. расми гамбӯсаки мо тора пурратар мегардад. акнун мо дар инҷо пои дуюмашро тасвир мекунем. саросема нашуда пас аз тасвир намудан расми гамбӯсакро бо қоғазҳои ранга ором медиҳем. ана ҳамин мо пои афзолашро ҳам тасвир мекунем, пурра мекунем.
бо қалами оддӣ тасвири расми гамбӯсаки холдору пурра ба охир расонде. бачаҳои азиз, биёед бо қоғазҳои ранга расми гамбӯсаки холдору пурра мекунем. Акнун биёед қоғази ранги кабути пастро гирифта дар рӯи он мутасвир мекунем. қаламро гирифте ба кор шурӯъ намудем. пас аз таъсир намудани расми камзулча мо онро бо қайчи мебурем. ана ҳамин тавр эҳтиёт карда саросема нашуда на дар инҷо мо осинҳояшро тасвир мекунем. акнун биёед бачаҳои азиз қайчиро мегирем ба бурдан шурӯъ мекунем. қайчиро гирифте саросема нашуда эҳтиёт карда мебурем. пас аз бурида шудан бо ширеш ба расми гамбӯсаки холдор мечаспонем. ана расми камзулча қариб тайёр мешавад. эҳтиёт карда мо пурра бурида ба охир расондем. акнун биёед ширешро мегирем, ба он мемолем. ана ҳамин тавр. акнун саросема нашуда эҳтиёт карда мечаспонем. дар вақти часпондан саросема нашавед бачаҳои азиз. ана ҳамин тавр мо расми гамбӯсаки холдору оро додем. акнун биёед бачаҳои азиз бо қоғази сурхи ҷилодор расми гамбӯсакро боз пурратару зеботар мекунем. қоғази сурхи ҷилодорро гирифте дар қафояш мо тасвир мекунем. қаламро гирифте ба кор шурӯъ намудем. мо тасвир карда шудем. акнун биёед қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. саросема нашуда эҳтиёт карда мебурем. ана ҳамин тавр. дар вақти буридан асло саросема нашавед бачаҳои азиз. пас аз бурида шудан ба расми гамбӯсак мечаспонем. акнун мо қоғазашро ҷудо мекунем. ана ҳамин тавр эҳтиёт карда саросема нашуда мечаспонем. ана ҳамин тавр. акнун биёед мо болҳояшро тасвир мекунем. қоғази сурхи ҷилодорро гирифте, қаламро гирифте дар рӯи он мо тасвир мекунем. ана ҳамин тавр. пас аз тасвир намудан бо қайчи мебурем. мо бо қалами оддӣ тасвири болҳои гамбӯсакро пурра ба охир расондем. акнун биёед мо онро бо қайчи мебурем. қайчиро гирифте ба буридан шурӯъ намудем. эҳтиёт карда мебурем. саросема нашуда боли гамбӯсак қариб тайёр мешавад. эҳтиёт карда мо пурра бурида ба охир расондем. акнун биёед онро ҳам мечаспонем. мо қоғазашро мегирем. саросема нашуда эҳтиёт карда ана ҳамин тавр мечаспонем. акнун биёед бо холҳояш боли гамбӯсакро ором медиҳем. онро ҳам мегирем. қоғазашро гирифте ана дар ин тараф мечаспонем. ана нигоҳ кунед тараф пурратару зеботар мегардад. ҳоли дуюмашро мо дар инҷо мечаспонем. ҳоли сеюмашро гирифтем. қоғазашро мо гирифтем, як тараф монде. ана дар инҷо мечаспонем. акнун биёед мо шохашро мечаспонем. саросима нашуда эҳтиёт карда мо қоғазашро гирифте шохи якумашро мо дар инҷо мечаспонем. ана ҳамин тавр ором медиҳем. акнун шохи дуюмашро мечаспонем. ана ҳамин тавр.
бачаҳои азиз, биёед расми гамбӯсакро бо фломастерҳои ранга қисман рангу бор мекунем. Аввал фломастер ранги сиёҳро мегирем, ба рангу бор шурӯъ мекунем. мо гирди калаи гамбӯсакро ба назар намоён мекунем, пурра мекунем. ана ҳамин тавр мо саросема нашуда корамонро давом медиҳем, пурра мекунем. ана ҳамин тавр гирди мӯйсари гамбӯсакро ба назар намоён кардем. акнун биёед мо чашмонашро рангу бор мекунем. аввал чашми якумашро мо пурра мекунем. дохили чашмашро ба назар намоён мекунем. дар вақти рангу борамон мо саросема намешавем. миҷаҳояшро ҳам рангу бор намудем. акнун чашми дуюмашро рангу бор мекунем. дохили чашми дуюмашро ҳам пурра мекунем. бачаҳои азиз, дар вақти рангубор асло саросема нашавед. эҳтиёт карда ҳамроҳи ман рангубори расми гамбӯсакро давом диҳед. акнун мо бинияшро рангубор мекунем. нигоҳ кунед, тора пурратару зеботар мегардад. акнун биёед фломастер ранги ҷигариро мегирем. мӯйсари гамбӯсакро рангубор карда ба охир мерасонем. ана ҳамин пурра мекунем. аз ин тараф ҳам мӯйсарашро ҳам ба назар намоён мекунем. бачаҳои азиз, хотиррасон мекунам, ки расми гамбӯсакро мо қисман рангу бор мекунем. бачаҳои азиз, пас аз рангу бор гамбӯсаки мо қисман тайёр шуд. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. акнун биёед аз коғазҳои ранга мо ана ин гулҳои зеборо тайёр мекунем. мо аввал коғази ранги норинҷиро гирифтем, қаламро гирифта дар рӯи он мо тасвир мекунем. мо расми гулро пас аз тасвир намудан бо қайчи мебурем. мо пурра тасвир карда ба охир расондем. акнун биёед қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда саросема нашуда мебурем. расми гулро пас аз бурида шудан бо ширеш ба расми гамбӯсак мечаспонем. акнун биёед гулҳоро бо ширеш ба расми гамбӯсак мечаспонем. ширешро гирифтем. аввал мо ба гули зард ширешро мемолем. саросема нашуда эҳтиёт карда мечаспонем. ана ҳамин тавр. акнун биёед ба гули кабути паст ширешро мемолем. пас аз часпонда шудан мо расми гулҳоро бо фломастерҳои ранга рангу бор мекунем. ана ҳамин тавр эҳтиёт карда часпондем. акнун биёед фломастер ранги норинҷиро мегирем. ана ин гулро рангу бор мекунем. дохили гулро пурра мекунем. акнун гирди гулро ба назар намоён мекунем. дар вақти рангуборамон саросема намешавем. эҳтиёт карда рангубори гулҳоро давом медиҳем, пурра мекунем. ана ҳамин тавр. мо ана ин гулро ранг карда қариб ба охир мерасонем. акнун биёед фломастер ранги кабудро мегирем. гули кабути пастро рангу бор мекунем. ана ҳамин тавр пурра мекунем, ба назар намоён мекунем. ана нигоҳ кунед, расми гулҳо тора пурратару зеботар мегардад. гирди гулро ҳамон ана ҳамда пурра рангу бор мекунем.
акнун дохили гулро ҳам пурра ба назар намоён мекунем. акнун биёед фломастери ранги бунафшро мегирем. гули сеюмро рангу бор мекунем. дар вақти рангу борамон саросима намешавем. биёед бачаҳои азиз, рангубори расми гамбӯсакро бо фломастери ранги сиёҳ давом медиҳем. фломастери ранги сиёҳро мегирем, ба рангубор шурӯъ мекунем. мо гирди камзулчаашро ба назар намоён мекунем. ана ҳаминта мо гирди остинҳояшро ҳам ба назар намоён мекунем. пурра мекунем. гирди дасташро ҳам ба назар намоён кардем. акнун биёед мо панҷаҳои дасташро рангу бор мекунем. ана ҳаминтар мо ба назар намоён кардем. акнун дасти дуюмашро рангу бор мекунем. панҷаҳои дасти дуюмашро ҳам нишон медиҳем. акнун мо зери ишками гамбӯсакро ҳам рангу бор мекунем. ана ҳаминтар пурра мекунем. рангубори расми гамбӯсакро давом медиҳем. акнун пойҳояшро ҳам рангу бор мекунем. пойафзолашро ҳам нишон медиҳем. дар вақти рангуборамон мо саросима намешавем. пурра мекунем. ана нигоҳ кунед бачаҳои азиз, расми гамбӯсак тора пурратару зеботар мегардад. пойафзолашро ана ҳаминтар пурра рангу бор мекунем. акнун мо пои дуюмашро рангу бор мекунем. пас аз рангу бор намудан расми гамбӯсакро бо қайчи мебурем. ана бачаҳои азиз, расми гамбӯсак пурра тайёр шуд. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. акнун биёед онро бо қайчи мебурем. қайчиро гирифтем, ба буридан шурӯъ намудем. саросима нашуда корамонро давом медиҳем. эҳтиёт карда мебурем. бачаҳои азиз, расми гамбӯсакро пас аз бурида шудан бо кубик ба рӯи лавҳа мечаспонем. мо расми гамбӯсаки холдорро пурра бурида ба охир расондем. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. акнун биёед онро бо кубик ба рӯи лавҳа мечаспонем. мо ширишро мегирем, мемолем. кубикро мо часпондем. ба кубик мо ширишро мемолем. акнун бо расми гамбӯсаки холдор рӯи лавҳаро ором медиҳем. ана ҳамин тавр. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо пурра тайёр шуд. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. мо ин гамбӯсакҳои зебои холдорро чун ҳар вақт аз қоғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. бачаҳои азиз, дар ин ҷо намоиш навбати ғунча ба охир расид. мо бо шумо хайру хуш мекунем. хайр, шод бошед.